ассалому алайкум духтаракҳои хушрӯбу мои зебо, апаҳо, хоҳаро, модаро. Ана куртае ки чакан дар шумо чанд ҷоша нишон дода духтам, имрӯз дар танаи ҷиянчам арӯс ана пӯшонда сурат гирифтам ва мехостам ки каме баҳо диҳед ки чӣ хел омада курта, куртаҳои духтагиёмон, фақат духтагии хидмат, ай ду зандои дигаре не. Ҷашидагие ки ҷоша кам духтагие. Куртаи чакана хидм задам, не ки хоҳарам украшенияша карда, чӣ муҳраша, тоқиёи сарша, хоҳарам духтае, саломати якошам хоҳарам духтае. Ами нашо муҳрак азиманд фақат хоҳарам. Ани курташам хидмат духтабдем, гӯҳои тоқишам ҳам хел кардем. Ай зиёдтиёш монда мора меҳнат карда намёя духтем. Худо ба шукр хай тӯймон ба хушию хурсандӣ гузашт. Ҳазор бор шукр. Ина арӯси нозанини мо, куртаҳои духтагии ман ва рангу борикунӣ нигинаву муҳраҳо. Ай очаш, очашам ҳунарманде ҳамхе. Мана кариб не духтаро тонистем. Ай саломти якош. Барои рӯша ба ҷо кардан, ай пушташ дар оина хича тамошо кардан. Ана бине чӣ хел хушрӯ омадай. Шиштаи намёра придумат карда. Ане куртаи чакана ман хидм задагиам. Меҳнат кардам дар ямқам. Нигиноша хоҳарам худаш мондай. Ҳар ҷо ча хеле тонистай, гирифтаи муҳроша мондай. Ина тоқичаш қатӣ. Кани нависонен дар комментариҳо чӣ хел буд? Маъқул шид? Хушрӯ омадааст?